Одна жизнь, одна любовь, одна цель, один путь, одна сила, один эксперт. Ассалому алейкум бародаро, касе ки намедона клуби амишенец гвале да киҷояй агар доятон боша е вақто ресторани Кобул ва Душанбе буд инами даббари инами инам ҷага барфои калон айсага истагидина инана истага кен ганецвале ай нами 46 дамешини мега ка да Кобул ва Душанбе бывши буда ганҷа даман ки мефуратуна ага биёем батли касе боша Инайҷа че? Ҷа китайская стена мегӯянд нами дома. Яъне нами рӯ ба рӯи нами дома. Салому алейкум тамошобинони гиромӣ ва ҳозирини муҳтарам. Ҳама каса хуш омадем ба клуби Шен Генацвале. Хотира сон менамоем ки бо саршавии батли имрӯза мо батлери сол 2018-ро кушода эълон менамоем. Як қарсон. Ногуфта намонад имрӯз ду батл баргузор мегардад. Аввалин шуда ба саҳна даъват менамоем ду батлеронро, яъне Сиван ва Крип. Як қарсон. Аз тарафи дасти чап Сиван ва аз тарафи дасти рост Крип. Хоб, пеш аз батлро оғоз намудам, қоидаҳои батлро ба шумо як бор як хотиррасон менамоем. Батл аз ду раунд иборат аст. Раунди аввал маҳорати репериро бояд нишон диҳед, яъне шумо темара, яъне мавзӯра давоми 5 дақиқа бо минус темара кушода мекунед. Дуюм раунд версус. Агар боварӣ дорем ки медонед бе минус мешава версус, чиста маҳорати сухан. Инак доварони имрӯзаи мо Элон, Мистер Слим ва Ҳақназар. Як қарсон. Мавзӯи ду батлери имрӯза ном дорад и бозӣ нест. Ва барои он ки ин ду нафар хафа нашаванд, мо танга мепартоем барои ки аввал бояд сар кунад. Хоб, яга мегирӣ ё нишона? Ту нишон. Намҷози ма карочи мепартоемш? Бай замин мегириша. Биги Сиван худат. Хоб, нишонай? Нишон яъне сар мекуна Крип. Явоз! Инак сар мекуна якум раунд Крип. Марамо. Один эксперт. ҳаёт бозӣ нестай ғалтон мебини хесту мара меган ту ҷик ай замини персу мо мардуми бо сабур халқи ориё нажод ҳаёт бозӣ нест меғалтӣ да ҷоҳё меёбӣ наҷот мара ай аввал омӯзан ки ба меҳнати хидума бояд бихезум ай кӯдаки тарбия намуна ай хид калонама бояд честум ҳаёт бозӣ нест не ки ман коре мекунам барои маро шавол сол тақдир ба умеди май ки кунама навоварида ҳаётум расому мекашима нақшаи хуба ки охириш боша ба манфиат ай ҳама ҷиҳат аввал пеш боша танам сиҳат айни замон ҳич када намефора насиҳат ҳаёт хешит нест ки бемеҳнат роҳат диҳад бикаш ту заҳмат ки ояндагири самара зиндагӣ меҳр надора на траву на мара не ки всё равно ҳозир ҳама да фикри пулай дарафти зиндагино са фикри пурай пастиву баландӣ рӯз ба рӯз мешан зиёд интихоб да дасти худот роҳи сафед ё сиёҳ ҳаёт бозӣ нестай бозигарай балки зиндагӣ да бояд ма ва ту шем сталки биё сраздим чо короче исиш бо дига намуди темаш мешава
درست اومد ریکی روز پاپا صحنه باتل گم ترسا روز رمبوزی نیست قطی منک بوسی یکی بوسی بعد این اسمیست کشون نرای پیشی قوزی ایت دانلوزی من میخوام که اوزی چرسته فهمونم یک بار برشا کی رمبوزی نیست در صحنه باتل من دیدم چنی خدو برو برشا بره سوختی رپم مانندی سوختیم پیرامیده سوختم من مینوسی خدمت که میزنم تیره همیده رپری وزیرم میخواه امرو بردور ای شدی دیگه کس برای کسلیش رپای درو ای خیلی یاش دفیگه هست مقصدی من ای سری ره گرفته پرتوفتنی همو بو کسی چیزی میگه گفتوش ده هبو من ندارم فرقو تولد حضور میرم من تو پریزا با حضور چون میکنی تاکا پرابلما خدت میرینی بازور Savete da repozinez, namo fuca da harju Palo be mai molita e muhori ba malo mesha da farju Repozinez, ey, repozinez Repozinez, короче Mai da surprizo arda gyo, stilani go Mametă la job, tânaju mai job Părșinai tufta, mamek zar prufta Metă la job repa ai oda moe ki mexoan fakat bablo Fardon mebini numi teraxat zadagi anda tablo Rengi te bari noş me paran yakta ba yakta Agar galtan da planım ma urvodan işon metin batla dışmanım şava daruş mekinim babal Rap şiday joy usal Varoy şimo beregum şay nazarım Madarem revolюция векинем монанди Че Гевара стили подачи май миллион Пешавим да хатам ковин ранги момент киша бурустами дараджара тешавин убин репозинес бозингарай ки уқати мом мекена вози неки машон ты мада вазире пой пишти а барбара читай жазим репозинес короче лучше минус обрада раунд تشکر زیاد گوش کردیم یکم راوند کرپا یاوز تماشاگران محترم بخشش باید خاطررسان میکردیم که درجه نماینده ما انفاویک نشسته سنزورای شما را حساب میکنه برای احتیاط کنیم باتلتون بالاتون پس نشود میگذاریم با یکم راوند سیوان یاوز دیگه Мощно, братан. Габность. Сарте минуси мара. Маме хомки, инҷа да касе амҷа да астай, фама озами гапомау, қатимами сиёд да бидроя. Касе ки наҳалти намефама тохи, мазай хестан, касе ки набуда инҷа фақат, метуна навистана. Rahimo abreșimai, case ki nafame dulozinestai Batula iot boșa boia doni Ia iot bozinestai, cize ki mehoi imrus Cincizo meșava na fikre fardo Hăsta jocânda carter, jak borbardor Sarta vobinki o pasi darmonda Az boni sabotar, jak odi samonda Monaki ai pasto ohiri, ai yotında yotai Zancirei da potu sukut basadot Ayak kibet faryotka, namerai peș Agar nakini yakalan kameyan deșan Dar ahta mazon meka javahte târgul Namekani ai și greșan Mă cap frusată, văd combat Dasto kia sata, zonka față domna Fasca și pangera davcă Zanjira kambara suia dafă Balemo hamamu toji jak chandona Balem guyoke katimon ya gonjo me barem Yerde atrofă da chantaro baremo Chantai digash, ai umparai daremo Ia iot jak zinai duru darozai Mavătă ganjă da tori taroză Dunyoe mo rap Hayoti mo battle Ai rangă fi rap Camera să dau battle Dunyoe Base fakat kamai hirat Dairai sofel Mumkin o hiratai Rahima abreșimai Case ki nafami duozi Nestai Hayoti maga Boșa battle Mozi Nestai Dunyoe mo rap Hayoti mo battle Ai rangă fi rap Camera să dau battle Dunyoe Base fakat kamai hirat Dairai sofel Mumkin o hiratai Rahima abreșimai Case ki nafami duozi Nestai Hayoti maga Boșa battle Mozi Nestai
Dios Chila didai ki nafasta tavo mara dasini solot nafasta mavoba Io manguli stonai Rame doni ki icha istonai Te chino ya kori ma posu kosi Prikavo kiso kadi posi Ira Hume jusama Izo gasha nesu shame Gampa bedara na chashi di pusha Rake boma da dastu mu dumshon Hartov chizi now dai rui fitness ya kom chizi natonu Hartov chizi now mara na mekna Bartosh chizi nato Kapitulu mega satasa Mega chizera mi yadasa Gufti akam shoma davo gara Mohi gapish mora mega do dharma Repa kada mozil boz didei Kora chiga shamo brozil mozil Gapa khabato mozil de rap business Bama ksato raside narase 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 repa Narase Repa Gushka Mata da bori vas bin Vitano tushani gonaku Ustuvoru sangin Karki tona metu bayrakta Tısavoru kamkin Dadastım na broro Vochi husadora gamgin Vame barın vara heros Fakat Nashamone adam Atamoni hakma girom Yaketa fikr Zdadim mecafona ta zanjirom Ритмову техникай мано такрор Пътетан Агар нахой гирил търакор писа Айты ба умеде ахло Ойла Мада хът суханка дъмки дига асло Войнат воймат Бъра бъка назди ойнатон И пози не стяк хоиш на мека на фойдат Да войдар дита приз Айма приз Нания Тъда коре мухлис Анде мухлис набинам Мада фаркаш не стай чия да внутрини мират Тамара гушна камара гушка на кумира крит Тъпа овози във опадачи мосли Кантаро Ромео дам А пешата на ома дам Панджай ба очи Ома дъмки яхета Кънам пархеза реп ден йомай Батъл хайоти Чизо бози нестан Раун брат Yo, Wolves! I didn't expect. Megzarem badayem round yani versus Beminu Salmek na krib Yo, Wolves! ҳамин батл барои одамое ки мисоли якдигариша намешиносанд мебироянд ки батл мекунанд хай мани бародарам мешиносам ранги лотарея мешавада бояд угадат кина ягон гап гуфтагиша не ки братан хафа наша ягон гап туғри нагирифт мада мере дар бораи ман гап бисёр гуфтам ман сабр кардам то ҳамин рӯза и сабр мекунам дал шиша саперники ирӯза ба гапа нестай агар тоуш битем қад меша и типа батлер типа репер не ки чизе ҳастай дар дунёи худша агар айрӯи ҳақиқат гирем дар батл ҳар кас гапзанай ба худша бародарат ҷуръат шуда наметона не ки ҷуръат бародартай ман ҳамаи и чизора шишта дар батл назорат дорум ай ахирон парта дар айни замон барои ҳама фақат мусича бепл мехонам на самом деле парранда мусича барои ҳама бепл мехонам рептиҷирам ранги банк шидай батлеро барои батлшон ай ӯ пл мехоҳанд мара аввал ёд додам ки чизеро карди ҳеҷ вақт барои пл накард не ки ҳастанд моментое ки ӯро ба назар гирифтанд дар кор ман одами прямой чизе ҳаст мегум дарошон мара батл қатъӣ ту маҷбур сохт ки рӯи аслӣ ма кӯшон то ҳамин вақта ман хиёл мекардам баромад батлон буд ранги баромад рости гапа мегумуд ӯ вақт мехосту марам дар кисам боша даромад не ки ба гузашти вақт ҳамаши иваз фикри ақидаози дигара касера чизе гуфтам бахшиш асобе на одамои лигара я овоз гӯш кардалиша шоир кӣ шида метавонад шоир бояд барои як навоварӣ кардан дар ин сар бояд ҷанг боша ба фикри хаёлоту ақидаш не ки шоир кӣ шида метавонад шоир мегӯян хитона не ки намефаҳмем дарди шоирира инсона айдурун надида фақат баҳо метиҳен шакли зоҳирира шоир кӣ шида метавонад бояд дар сараш ҷанг боша ба хаёлоту фикри ақидаш не ки ин шоирои мо чӣ пешай батл ба ҷои тайёрӣ мекунанд фикри чӣ пӯшиданшона бисёри батлеро медонанд
бисёрш медонанд ки дар ин ҳамин батл наметонанд неки дуруға нақш мебозанд мара да тоқагим дӯстум соямай ки қатим шишта мусиқира месозад тӯра меарзи ба батл кардана неки дар ҷое ки ман нестам худат хит кака ояндаи ма чӣ хеле вақте ма репа сар кардам ай детство я озига вақте ма репа сар кардам ай детство короче вақте репа сар кардам ай детство Вах кам дар мода постой. реперои озира бошанд репшона мефурӯшанд дар лавка вақте мо месохтем репа шуморан намемондам берин броин бе шапка ӯ чӣ намуди репае ки бисёрш мехонанд вале бебо позашагим чихали мемрум агар набошӣ бе ту зиндагим хокистара абача чӣ гуфтесе зиндагӣ хокистар барои май не ки беволидайн беволидайн мада на самом деле хокистара ту аруста инамҷаша хушу гӯш кар ту аруста партой ёдаш кини мегӯй баргард не ки ай ма худаш бармегардам монанди бумерангай чӣ духтаре буд қатим ягонташ ҳо надидиам назо ҳо марам наз медидам не ки ранги шумо намекунамшон ёд чӣ гапе мегӯмуд ба дилат нагӣ чӣ коре кини накини репетитсиония ай ма ҳақиқати зиндагие барои ҳамин ай и сипас касе дар рӯ барои номаш дид номи мара хуб бина таёриша мара меган саперникат касе набоша ба чашми кам набиша окей рақиб ҳамиай гудбай давай до свидания чао короче агар ба чиз дига агар бекор боши студия дар обучинда намераса рабочий как-то тофух я овоз бруре бисёрш бо нацист шидам миллатгароё бисёр миллатчигӣ бисёр шида дар майла дар реп дар батл дар ҳаёт даже хича кардестай ҷидо мана нигоҳ агар гапи дӯста туда биёрам значит гапи тӯра мебаранд да дигаро так что бира касе тарсид ай реванш қатъи и бирасон уда ки сахт бина таёриша насиб боша мебинимш ҷои туда гӯш кардестай орам ба фикрам ман имрӯз ғазабӣ омадагиам мешканам бинита чӣ хеле ки шикастагиам бини сфинкса барои заштам ҳама вақт тайёрам такисам ҳастай вилкам гарчанде калонам бошӣ барои така нестай раҳм настрои ма 100%, ма бояд ғолиб бишам мара фам ҳама меган батлера куҷош батлера и бояд бирава кор кунад дар кошонаи ҳусн яка иҷа клуби моай бира иди навуд муборак ошхонаи усн ду мисраи дига мондай мегӯмад мода короче фигура дранги якарачка мода дар кор нести хели сай так что юсте айҷа мағлубията бира да дига ҷо бикқай раунд I didn't expect. گوش کردیم دیم راوندی کریپا مگذاریم با دیم راوندی سیوان یا آواز Мехеза чанг, мезана борону барф, меҷуба замина метапа вулкан, гармии офтобам намета танка се мезана дойрава касе мезана санг. Дая ҷо ҷам шидам ай ҷондори нишонаи табиатай, баянда сита ҷанговар якта шер, якта гладиатор. Хуш омаде намакаса ба кишлодашавии батлери сол. ҳамаи батлеро дар муваффақият мада боша ҳаматон чемпион шавед неки намешед барое ки ман ҳастам инҷода гӯш кӣ биё хай афсонаро камтар кунем барое ки и дар инҷо шер набад ту бачаи хубиву фақат камтар бадбахтӣ росташ уқа бадам нести айби мае ки иҷа карахтӣ байни мава ту дар интеллектай раҳои қин ай байни ҳама мумкинтара гирм советник барои кинг
Доди худо гуфт батли ма отай ҳама тенш мегзарад ту нафаҳмиди прикола баъди ҳами батл сарпарасти кул бояд шавад дюрекс яъне рифола ту чӣ фикр кардӣ баъде ки гуфт айбани ҳама ҳар як шаҳар хелай тирш просто плюс 18 немисира надидай объективш кӯдакора дур куненай пеши мани то хитонам чашмора пушен касе хоҳишмандай вазилин куна шуморам кушен татала маоли миён ба сари турам як бори дига тайёр кун одамота уво як ҳотам бугӯшон дофи дигама меёрам уводам мотам ба қоидаҳои хитон чӣ хеле метонем бигем қабула папутине ирам барем рақоси кобула о қадар ғазабе ки дай тани лоғарам ҷоши лав зада ки имрӯзай болои ҳама чоши рептиҷи гап нест оперативна кор мекардай команда тои дараҷае ки худам нафаҳмидам ки ҷо шидан комментое ки ай паси ма бидан баъд меган ин системаи репи тоҷика шикастанаш номумкинай гӯё баъди ҳами гап ма мегум нобуд кинайма леки дар чашми ма ин коро ҳамчун чашми биқадалатаи сирх аниқ чизера ов мешапене мебинен ки каю сухт ӯ ҳами хати росте шумо кашид шуморам бирен шумо ғилом дар раҳи ӯ не шумо ғилом дар ҳамӯ бурен ма шумора гап задестам лек дар иҷа касе ҳозир рашк кард ту бира я оҷатхонаи сӯуси либосотам пӯш ҳозир ашда тарам навбатат мия ҳозир бесту бугу вау медонам оли нарасида ба тамоми узвот гузашт ваҳм гуфтан қофия нестай идов кардам квадратна марам фаҳмидам чихе салома гардонума братна баъд ман гуфтам мумкин ғарибора биёрам дар ягон сатр ва ёра мешавам қарибам лек мара чо мекунад хубаш меҳнати хичона бидонам қадраш иншоаллоҳ ҳеҷ касе ҳеҷ чиз намемонад беҷавоб ҳар ноҳақида ҳақиқата ҳар книскида ёфт мешад ҷалоб ҳозир бошад держим кулаки гуфти гари как-нибудь протащим мо як фурсат гирем фоидаша уво баъди сата мега наши ёра хондагиём не ки мехом такрорш кунам гӯш кунем ва ёдам мефора вақте ки реп надора ягон дахл дар реп ва ёдам мефора вақте ки репа ҳама мебинан карахту ба зеб фиреб иллюзия ҳама бовар кард овози талпа ана довар сардор паклон репбардор ка як чишона ғам ки реп барпо ором альфа оромша 70% лигал бошан ором альфа оромша не ма бояд фурорум касера ки да торшоне ин корошонда мешам ранги ки да клипш эсоҳа агарам ин соҳаи реп ма хидма мегум бесоҳа ки ҷо омада макои ҷакабани кӯдакоиш супермен ваш дракон иш спайдермен ва анаконда реп рафт ба мультики кино алаф ба худи чунгиё ё кайф да худи чемпион як ҷош сафед як ҷош сиёҳ бо ҳамурам чемпион нигахча ин ниёзи сода мега вау сахти баъд ин мағзи сар дар рахти гапай ки дар кора ганди капам вақте ма да хидам банди гапам баъди чашми бандида мегзарам раҳа надида мезанам нишона қошома ҳамчун байрақ баландида мара бепадача овозом лек мебарад бало лазор тепачада подавон бо рейтингу бало дазор уҷада касе ай боло миҷаза то ки брора натиҷада гӯёмада додан ҷабр як ду калимаи дигама як ду мисраи дигама бо такрор мекунам албатта и бидагия баъди батлура бурдагия нагар мара меовардам дуд мекарда капаш байни ма ӯ ки чемпион буд правилно баса як китобои дардам мепӯшам навбати тирам омад ака хам шав бигардон пишта меган мард пеша як марди дигара киштан нигоҳ мекунад дар чашмаша ба дружда ту чӣ нигоҳ дорӣ занакҷон бигардон пишта так нигоҳ кунед ина клип овози ғавса айпакаш борик стили мияги ум шоколада агар не ҳаёда ранги кӯдаки ки када гум шоколада вақте реп мехона генгставода берун шалпаракай мара гузаштанда ёдам наметада то ҳамун шалпарак там клип ма оксивати клип баъди батлама меганда тариф морида клип мара меган беҷонакай лек чӣ хеле ки дидем клипам бирид оли ранги ту бо 15 да горизонтам бугу наметонистум иқа сахта я горизонтам ки кади изортар
մետրոյանը դա տրանսմետրոյանը դա շագի խովը մերինոնանը դա թարսը Գուսկը բխը ագարքի նախոյ բշնավի ֆալոն կրիպ մոշնիա յակ բինի շայտանը թուշիմա կալոնը Խշոմա դակես մուր Կրիպ մոշնիա յակ բինի շայտանը թուշիմա կալոնը Լեքի Մախրդմանամ է բախշն թամոման Agar ai սպարում, բադի պիսո բիոզուրուտ նամերասա դա է սիպարում Այ հոզի մալում այ կի այ բանի մոդա վիներ Թվորի չորտը կատոմ է թու ռանգի սպիներ Դա ի ջոմի ճահոնա ֆարոն սավըտը օմոն Օմադի ռանգի չիմպիոնը մերը ռանգի գավնո Կրիպ, մակի ջոյ տրա ֆակտ կատիզանım սոլի Վաղթի խդը տաբիատան յազազորի խոլի Agar beakıl boşi, kapoma mek nihela fikr, ba fikr, tır bankrot Abramovic man aser al helay fibrat. Famidi. Daysar nakşahoy be okhire oli canno. Hela sayr kadın peşe fromadan ay tori canor. Olmadım peşi dedim ki fikroy ne oday kalat kamay. Famidim ki boyanamay olmadım tıra me brida galagrama. Guşka. Krip. Dide pari drafta fahra kima kapidim ovardım zadımız diga tarafta. Krip mara gufke amut odarab guke avasi ma bedana nakına. Ovozi xaos чизи зурайда ки ба ақл нишон намета чизи одами беақла гӯш кардам як тректона ту дауҷа навай тректон меги бирестван как всегда позидай мы омадем обратно значит позидай коробкаи жвачкаем чиеш мо ки фақат ида кордамие не майна ҳама гӯш кине бо ҳамурам ҳуй мекунӣ ҳама шайтаги я парта ҷамъ кардагиам гӯш ки одамота бугӯ ки сектор яга дига ҳичи наган додарҷон маҷбур накунанд ки ҳама яке якбора канем лаҳҷон чейз нестай дауҷа мумкин ки боша чейз додарҷон ки бидани мара хидат кимкаю хидкай барои чӣ мекиш пастум зана вақте пешай мақати ғалтиданаш сухан кардем фида ман ҳайрон мешам даи хели одамо ман ҳайрон мешам медони барои чӣ ман да васвития шеър хонда навистагим братан ҳозир мехонумаш аҷаб дунёест аҷаб ки ба зону афтида пешад я вақт мехезам мегам ай ту да зурумай хели мау хели май ту да пешам ҳанӯз сари хамат соз буд ки намедодум озорат намерасондум даст намекам банди изорат рӯй мабори шерхон сиёҳ аҳсан ки намекаши ранги ҳама ба як хати рострафта лек касе да ту да реп саҷда мекунӣ ман да будам гострайтер ман то ҳозира будам мотиватор да хидам невода бародаром ки имрӯз ты раҳи ман нишондодагира мети давом ҳозир боша мағзи сара дар режими ажидани баъд 5 сол пас мара мебинӣ меги раҳмат ҷидаям ҳозир боша бахшидамуд ки омади ба сари победа кӯдаки охӣ касе тира запис мекуна ҳақиқат да лагопеда I didn't expect. Бачако лован бурдестем танио розая қарсагӣ ташаккури зиёд гӯш кардем ҳар раунди батлерорам мегзарем ба қисми доварӣ сар мекунем акай элон явоз барои довару раҳмат бурга табрик ба саршавии батлери соли 2018 пешай сухан кардам як шеърай дар ёдум нест ҳам мегӯм ки
بدخواهان به مقصد نرسند باریکش به منزل نرسد مقصد من با سودیه خواهی نخواهی یکم راوند کریپ با نشان داد که همون مقصد میمیشه چود کمه فهمه بعد یکم راوند سیوان سر کردی من گفتم با همین بچه چی کنه تو که دیم راوند خویلم کردی رحمت بلو را نمیگیم ایروی خویده باتل با اعلام میکنش برنده خودش اکی سلی اکی نظر سلام علیکم بچه چی گفتنیم خیلی عرض دور بودیم 4-5 سال 8 سال دور بودیم اینا تکلیف مون کردم بطل دی سال ده راستی گپ اجدر نکردم که خیلی روی بالان در احمد بچه ها آواز توین برای بچه برای مهنت های کردنشون اویدی یکم راوند چی گفتنیم کریپ minus da joy megalti canta bazami fishkoi lil pampre lil am makavina malkul shi yakim round the harder siwan yakim round the sos nas neki dim round mana vedono tni datsen kakade am bachara chko kadi 2-3 minut ami namedono ma просто я бад yakim round guftum to yagun chi normal mekni baroye ki دیدم تو چی دوری؟ حالم دوری نکی نمیدونم تو پخود میداد سنکه کدگی برای همین دیم راوند سیوان بعدی برای تو گفتی گفتم رحمت شما در بچه السلام علیکم شهریار مخلص رپ کریپ سیوان خیلی که حق نظر بود واقعا اوربینتون خیلی بالند شد اگر نسبت سالهای پیش چوست و ریتم و خیلی همون کلمات و همون قافیه‌ای که انتخاب میکنه خیلی بقوت شد اگر کام کنم و ایدی بعد امروزه راوند یکم شدن موضوع بود کارتان تو نیسته اما تو زور سر کردی کریپ اما بسیار زجیگت کردیم. اول در برای حیات بازی نیز گفتیم و اول فکر کردیم گفتیم این موضوع را درست فهمیدیم که بعد خیلی درستش کردیم. اما سیوان یکم راونده بسیار سست سر کردیم. هر впечатление оно страхує اول вообще خیلی نمیتونی بکنی. نه که من خطا کردم. خلاصه که یکم راوند خیلی شروع آمد. راوند دیگه ورسوس شد. ورسوس یعنی که موضوع اوزو فریستایل بازم کریپ نداعتی میکردی ایروی تام توش باودی با فکر میره خلاصه که یک چند بار تکست رو فراموش کردم تو با این چیز خیلی با حال مینوسان خیلی اینا حس کردیم سیوان واقعا ورسوس کردیم خیلی همون ریتم خیلی همون پردچه و بعد با یک چند چیزایی گفتیم ممکن ما هم باید موضوع در پوش نداشتیم که بچه ها پریویس دار کردن تا وابشیم زور نکی سیوان زورتر بازم بالا نشون میتونم یه روز کلکولیتر میکنم با جور چشمو دارم میگم خب یک قرصک برای دوباره میزنیم برادرای عزیز سه ورقچه دست مده هر سه سودیو نکی نامعلوم کدومش کدومه یازیمه میخونم راوندشون چنبالی گذاشتگی هم یعنی راوند یکم از یکم سودیا کریپ 8 بال سیوان 7 بال دیم راوند ورسوس کریپ 7 بال سیوان 10 بال دیم سودیا کریپ 8 بال سیوانم 8 بال دیم راوند کریپ 6 بال سیوان 9 بال یاوز решающий судья яким раунд крип 8 бал сиванам 8 бал дем раунд крип 6 бал сиван 9 бал яуз тамошобинони муҳтарам ногуфта намонад ки
спонсори доим мо 1xbet. Агар хоҳед ки репитоҷи гамхел пеш шава, агар хоҳед ки батл 35000 не 55000 шава, дароен ҳаму сайда просто тамошо кунед, ставка кунед. Победители имрӯзаи мо Сиван Явус. Марамат бародарам гуфтани боши бари мухлисо. Як бори дигар ҳаматонда салом. Ман бахшиш пурсиданем, мумкин ки вазъияти маро ҳаматон фаҳмед. Ман то ҳамин рӯза қариб то динара маълум набуд. Ман бояд гуфтагӣ будам ки батли моро барвақттар монанд ки ман бояд равам биём. Не ки хешид ки ман маҷбурам бираму кор кунам вазъияти хонагиҳо илтимос амира фаҳмен акай доди худо турам нашуд хеле дисквалификатсия мекунӣ ай батл барои коро медонам ира илтимос кан тарак хеле снисходительност мегӯям ку ҳам хеле нишонта ака барое ки хач хеле ки дидан ман чанд ка ки тонистам тайёрӣ дидам. Ман агар ки медонистам ки ман мераму намеём ман ин қадар тайёр намекардам. Ман хуб хушрӯ тайёр дидам, ниятам то охира рафтан будак, не ки хай вазъиятҳоам хеле шидан. Барои ҳамин бахшиши зиёд ман барои худ ман хостам як бор фаҳмам ки ман ҳамҷада гуфти гапҳо метавонам худ ман бо як бора хушрӯтар нишон диҳам. Биридам хай раҳмат доваро давоне ки ман акаҷон наметавонам дарши иштирок карда ҳамин қадарша гуфтанем ки мумкин акаҷон ҷои судяҳоро ҷавобошона бибирен нав биридам гуфтагӣ мара бибирен. Ман гуфти гапҳо отказ мекунам, бояд клип дарши бигзарад барое ки дастойния барои ман и бача ба худо мегӯм аҷоибот ман ира гуфтагӣ будам ки мара гарани маъқулаи хонданош и дастойния ёзи ӯ тараф холӣ монад неудобно мешавада гуфти гапҳо. Барои ҳамин мебахшен акай доди худо умедворам ки худат мара мефаҳмӣ. ҳазору раҳмат бошед. марамат бародар клип ҳамон гуфтани дошта бошӣ гӯшит дорам. Хайр ҳичи гуфтани ҳам нестем дига, хайр мешава, оянда дабо мешава. Саломат бошед. Батли имрӯза ба охир расид. Клип далши мерава. Саломат бошед. Одна жизнь, одна любовь, одна вера, одна цель, один рывок, один шанс, 1xbet.